عثمان او همه هیچ کایت نمه هیچ نمیدونه که اختا معرفی که براتان братан ҳаме рӯзномаи маро тамошо кардан чӣ лозим братан ё меги муаррифӣ кунам یا معرفی که خواهی усмон сағираи тоҷик тоза патриот ягон запарот кардаги нестам ҳаёда ай тарафи ма ай адреси ма да братва ягон хатоги борикам рафтаги нестай соли таваллудам ҷадвал брадиага усмон That I'm a motherfucking B.I.G. That shorty, she in the club, she dancing for dollars. She got a thing for that Gucci, that Fendi, that Prada, that BCBG, Burberry, Dolce and Gabbana. She feed them fools fantasies, they pay her cause they want her. I spit a little G, man, and my gang got her. An hour later, had her ass up in the Ramada. Them trick niggas in the ear saying they think about her. I got the bitch by the bar trying to get a drink about her. She like my style. Мама криминал кор бора дидем акай усмон саг ку уна саг ома гехтем аҷои воқеа ғайб мезанем ку уна омаде саг а бачао саг ай ку бо мега саг ай ку саг орията ман хиёлам саг мегӯӣ ту и саг буда саг ман гуфтам сага мегӣ ту саг гуфтӣ саг буда парондима киштӣ бе револвер орома мекунӣ бо психа мекунӣ зая павер коре наки дилам бимона ва бикунам иваз тараққати духтари худораҳматии аваз ман тира нағз мебинам значит чишмом созай ай пушти ҷанг намекунам дар кӯчаи мои тари сағрағозай қарорак биши ҳеҷ ка тида намекуна лезит касе фаҳмида кард лезит ӯ напаронд ӯ мезит ина ма биги лове очай гилӣ